ин нафарҳо вориди Россия шида метавонанд, патент додан намешавад ва мисол акс дариҷа причом агар ҳамин забони русиро муошират карда натонанд. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як информатсияи нава ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан комментарияҳоро мехонем. Нафарҳое ки мехоҳед ба границаи Қазоқистон сафар кунед, барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳои худтон рақамҳое ки дар рӯи экран меброяд занг бизанед ва ҳатман аз номи мо гап занед. Аз шаҳри Москва ва аз Питер ба границаи Қазоқистон мебаранд. خب موضوع اساسی امروزه را شروع میکنیم. با دقت باشین و حتما لایک بمونین. فدراسیای روسیه تصمیم گرفت دیگر نفرهایی که نامناسب خود را عوض نمودند در حالتی که وارد فدراسیای روسیه شدند و حجتهای خود را پیشنهاد میکنند برای دسترس نمودن پتنت متاسفانه پتنت داده نمیشود. یعنی در فدراسیای روسیه نفرهایی که قرار داشتگی هستند و با بعضی از سببها запретшон кардагӣ ҳастанд, роҳишон кардагианд ба ватан ва дар ҳолате ки ному фамилияшона иваз кардагианд, паспортшона алиш кардагианд, ба Россия сафар мекунанд, мисол вориди Россия шидагӣ ҳастанд ё ки мешаванд. вақте ки шумо ҳуҷҷат супориданӣ мешавед барои дастрас намудани патент, ба шумо патент дода намешавад. яъне дар фурудгоҳ ҳозир назорат ҷиддӣ ҳастад барои ана ҳамин нафарҳое ки ному фамилия иваз кардагианд. лекин баъзо вақтҳое мешавад ки ин нафарҳо вориди Россия шида метавонанд, вале дар вақти гирифтани патент аллакай боз огоҳ мешаванд ки ҳамин шахсият дар вақташ мисол запрет шидагӣ ҳастад ва ному фамилияша дигар кардагӣ ҳастад. дар ин ҳолат ҳуҷҷатҳои шуморо аннулировать мекунанд, патент додан намешавад ва мисол вақте ки шумо ному фамилияро иваз мекунед вориди Россия мешавед, ин аллакай дар тибқи қонунгузории Русия уголовный кодексда ворид мешавад, мисол ҷарима таъин мекунанд ва обратно равон мекунанд. ба ҳамин хотир нафарҳое ки запрет доред, шумо ҳаракат накунед ва бо роҳи ғайриқонунӣ вориди Русия нашавед. роҳи ғайриқонунӣ гуфта ҳамин иваз кардани номи насаба дар назар дорем. мисол пули калон расход мекунед ва вориди Россия шиданӣ мешавед ки мутаассифона шуморо дастгир мекунанд. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳоро мехонем, бо диққат бошед. дар ҳаминҷа як нафари дигара тавсиятон метиҳем ки студентский билет тайёр мекунад дар Федерасияи Русия. кору боруш қонунӣ 100%, яъне ки шумо дистансиони дарс мехонед дар ҳолате ки ягон ҷо кору фаъолият мекунед ва боз мехоҳед ки болои ин шумо студент бошед, ин ҳамин рақамҳода менависонед ватсапда ва аз номи мо гап мезанед. қатиш суҳбат ки карден, гапотон тоғрӣ гирифт, баъд дарс мехонед. тоғрӣ ки нагирифт намехонед. исломиддин нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. меган авфи муҳоҷиро мешавад. ҳамин гап ягон асос дорад ё ин ки не? дар мавзӯи авфи муҳоҷиро дар ягон ҷо ягон информатсия омадагӣ нест бародари азиз. боз як каси дигар нависондаe ки ассалому алайкум бародари азиз, шумо акси худро гузоред то ки мо шиносемтон. ба фикр ман видео карда гап задестам, акс дариҷа причом. як каси дигар нависондаe ки ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳозир паспорти российский додесиян ё ки не? ҳамира мефаҳмонӣ. бале, паспорти российский додесиян, лекин ҳозир тағйиротҳо ва иловаҳои нав шидагӣ дар мавзӯи гирифтани паспорти Россия, аз ҷумла барои донистани забони русӣ. мисол нафарҳое ки шаҳрвандои хориҷӣ паспорти российский гирифтанӣ мешаванд, агар ҳамин забони русиро муошират карда натонанд, ҳуҷҷатҳошон қабул карда намешавад. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, дар мавзӯи Золотая корона мефаҳмондӣ. нафарҳое ки аз Золотая корона қарзи доранд, аз Россия баромада метавонанд ё ин ки не? яъне нафарҳое ки аз Золотая корона маблағи зиёд қарзидор бошед, агар мисол 50 000 ё 100 000 рубл, дар ин ҳолат метавонанд ки шуморо аз рейс бигардонанд. барои 5 000 10 000 рубл ҳичи намеган ва гузашта метавонед, лекин уҳда доред ки ӯ қарза дар ҳама ҳолат пардохт кунед. як кас нависонда: салом Сорбон, духтарам гражданини РФ, ман гражданстворо бо кадом роҳ бигирам? як тавсия медодем. ба воситаи фарзандтон шумо метавонед ки шаҳрвандии Федерасияи Русияро дастрас бикунед. беҳзод нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, трудовой договору қатъи кор мекунам магазинда. якни моҳшид патентам 3 сентябр буд мешавад. метавонам продлит патент кунам? илтимос ҷавобша мегуфтем. дар ҳолате ки шумо трудовой договор доред, бале, бегузаштани граница метавонед ки патенти худтонро продлит кунед. як каси дигар нависондаи: салом ака, як савол дорем. ма регистратсия дорем, работа нависагӣ.
3 моҳ мешавад. Пеши регистратсия хона равем депорт мекунанд. Мигратсиони картаи шумо работа нависондагӣ ва регистратсия дошта бошед, патент надошта бошед, ялакай қонунгузорира мақсад нарушад кардан мешавад. Чунки вақте мигратсиони картаи работа мегирӣ, шумо уҳдадор ҳастед ки патент бигиред. Новобаста аз уе ки шумо кор мекунед ё ин ки не. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ, то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com